Бардоро ки пурзе содаги бо Toyota Camry 3 гибрид гуфта. Ана марҳамат бардорам гибрид мотор дудим соли 2013. Хуб 6 моҳ ҳуҷҷат доштааст. Нархаша 120,000 сомон. Ҳисоба мошина американка. Боз албатта муомила дорад, боз албатта ки арзон карда мешавад бардоро. Харидоро бошед марҳамат кунед на срочни фурӯхта мешавад. Бай аст мошинча. Нигоҳ кунед саб сафеда хушрак даста ки ана комплектация эли. Гибридҳо ду навъи комплектация доранд. Комплектация эли XL ки эли мешавад. Хуб винкода мемонем мезанед мебинед ки чӣ гап аст дар винкод бардоро ин ҳолати салонҳош хушрак аст ки мошинча бардоро ҳолаташ беҳтарин аст рости гап. Худаш маълум аст аз қаду қоматаш. Бо чӣ дорад без ключевой доступ дорад барои ки старт-стоп бошад. Бояд старт-стоп бошад. Сиденич ручной даст ана. Винкода ябор занед бинед ки чӣ гап аст дар винкод американка гуфтем ки ана режим вождения дорад, двухзони климат контрол доштааст, старт-стоп дорад бардоро. Салончоша нигоҳ кунед на ҳолаташ хушрак аст. Бай аст бардоро. Срочни фурӯхта мешавад. Пробегша бинед бардоро. Пробегаша бисёр неқа. Ҳамиқа гаштаги аст. Гибрид аст охи. Гибрида бардоро ман любой ҷо бисёр ҳам мекунам. Любой ҷо бардоро гибрида дӯст медорам. Аксарият мошинои гибриди бардоро ман дар ҳама ҷо бардоро бисёр ҳам мекунам. Хулос марҳамат кунед на экономични камер аст худак мошинчаки хуб. Нархаш бардорои ман ана дар охири ёфтам. Toyota аввалони комплектация XL гибрид бардоро. Мотор дудима. Соли 2015 ҳолати беҳтарин кард бардоро. Срочни фурӯхта мешудааст. Тонировка ҳуҷҷатҳои солома бе ягон камбудӣ бардоро нигоҳ кунед қаду қоматаш чӣ қадр хушрак аст. ҳолаташ бардоро ман ҳолат беҳтарин ҳолат аст. Бе ягон камбудӣ аст бардоро. Дудима гибрид мешавад. Расходашон бисёр кам аст. 6-7 харидоро бошад марҳамат срочна нарха нигоҳ кунед чанд пул песоро 163,000 сомон нарх мегиранд. Боз албатта муомила мешавад. Боз албатта арзон мешавад. Марҳамат салон тамошо кунед бардоро. Салони сиёҳ, салончош хушрак аст. Комплектацияш бардорои ман XL аст. XL ки лимитед дорам ман. Лимитед дошам, ахи бошам ки климат контрол мешавад, лимитед дошам. Баъд сиденияи пешашон абазии сидени вентиляция сидендор мешавад. Ана инаки комплектацияш хушрак аст. Кодаш сидения лифт бо плюс панел сидени чамбаст. Худаш бардоро ҳамин салони сиёҳ бас аст. Салони сиёҳш бардоро қимат аст. Салони сиёҳш харидорош бисёр аст. Кондитсионерош ҳам кор мекунад. Лабаҳояш контракт решни доштааст ки лабаҳояша ҳатман алиш мекунед. Марҳамат бардоро фикр мекунам варианти беҳтарин. Нархаш бошад арзон мешавад. Пробегаш бошад 165,000 мил гаштаги аст бардоро. Ошибкам надорад гӯя мешавад. Гибридош мегӯянд 100 физа кор мекунад. Ягон камбудӣ надорад. Фикротон ҳатман насир бардоро. Ман лайка фаромӯш накунед ва каналиро муҳофиза шавед. Бо эҳтиром ҳафта Дубай ТЖ. Марҳамат бардорҷонои ман тамошо кунед. Дар канали ҳафта Дубай ТЖ ятаи дигар BMW хушрак F10 панҷум серия бардоро М пакет кати аввесои М катиб даст бардорои ман. Тонировка ҳуҷҷатҳои солома солаш 2013 Америка мотор бардоро 2.8 даст. Харидоро бошед марҳамат срочни нарха нигоҳ кунед чанд пул фисадан 109,000 сомон мегӯянд. Боз муомила албатта ки дорад биёед аз номи канали мо гап занед бардоро. Баъд нест мошинча нигоҳ кунед на тонировка ҳуҷҷатҳош солома даст. Худи тонировка ҳуҷҷатҳош бардоро қариб 10,000 сомон мешавад. Ҳуҷҷатҳош да салона тамошо мекунем. Марҳамат сеташ металлик аст. Салони сиёҳ мебелни салон бардоро. Салонош хушрак, сиденияи ахибашам апагриф доштааст. чихолакошам хушрак. Чихолакош бардоро чихолчаҳои накидка. ана пешоша озӣ мебинем ки чӣ дорад. Без ключевой доступ не надорад. Сидени лифт памяти сидени дорад. Бале дорад. Винкод бардоро занед бинед ки винкодаш соли 2012 10 моҳ абдаст 2013 хайна ҳисоб мешавад. ана боз чӣ дорад. Селектор режим дорад. Автостоп старт-стоп дорад бардоро. Салончош хушрак аст на. баъд нест бардоро рулои мкади 244,000 километр пробег доштааст бардоро. Липистокчошам бинед. хулас бардорои ман намиқа ҳолат дорад. марҳамат 109,000 сом срочни боз муомила дорад. биёед аз номи канали мо гап занед. савдо кунед, арзон кунед, махлуқ кунед гиред. барои мо бошад бардоро якта лайк басанд аст. Бай. Kia Optima бардорҷоно марҳамат. Kia Optima соли 2019 143,000 сомон нарх ҳисобан Европа. 3 моҳ ҳуҷҷат доштааст бардоро. срочни фурӯхта мешавад мегӯянд. мотор 2.4 аст. ҳолаташ хушрак аст. баъд нест бардоро срочни ана светаш саб сафедак бардоро. дискачош хушрӯ балоношам бар ҳолати хуб. нигоҳ кунед бардоро. на ҳуҷҷатоша гуфтем тонировка надорад. ақи бошад марҳамат нигоҳ кунед на мотори 2.4 2019 сол 143 аст. боз муомила дорад. ин мошина бардорои 180,000 сомон.
190,000 200 даже 200 зиёд ҳам як вақт буданд. соли 2022 буд 23 буд. хулоси гап салонашо нигоҳ кунед. мошинчаки хуб аст бардар. мошини беҳтарин аст рости гап. баъд бардаро бисёр комфортни аст, бисёр кушода аст, бароҳат мешавед. мисол кожни салон бисёр безключовый доступ, память сиден дошта, сиденёш лифт аст бардаро. ҳолатшо нигоҳ кунед. як мойкачаи хушрӯ мекунед. тамом. ана коробка автомат обогрев сидени дорад бардаро. бале обогрев сидени, вентиляция сидени дорад. торпедоша бинед чӣ қадр хушрӯ аст. марҳамат бардар ҷонои ман, ҳолаташ идеални. бе ягон камбудӣ даснеки ана пробегаш бошад 150,000 километр гаштаги аст. пробегаш равной пробеги худаш аст. кожни рул, мультирул, пистокчоша ҳам ҳаст бардаро. дидед марҳамат кунед. 143,000 боз муомилаи хушрӯ дорад. арзон карда мешавад. бай аст мошинча бардаро. лайка фаромӯш накунед. ба канали мо обуна шавед. боз мошинаи арзон дастрас дар канали мост. авто дубай теҷи 99,000 сом срочна Toyota Camry SK мотори севидим бардаро. харидоро бошад марҳамат срочни фурӯхта мешавад. нархи беҳтарин аст. боз муомилаи хушрӯ дорад. хушрӯ арзон карда мешавад бардаро. мошинча бардарои ман яки соли 2008 будаст. до рестайлинг карда дидам одики чудаги аст мошинча кӯли. ана ҳолаташ хушрӯ аст. 3.5 6 дага яъне 6 силиндр. ҳуҷҷатошам бардаро хато накунед. ягон 6 дага дугуштира мешавад. қаду қомат дорад мошинча бардаро. ҳолаташ хушрӯ аст. салонро тамошо мекунед. марҳамат кунед. хушрӯ арзон карда мешавад бардаро. нашуд арзон шуданаш хавтир нашавед. кожни салон оҳур салонош хушрӯ аст. мебелни салонашо бардаро аги XL кардаги буданд ё не? бале бардаро. ин мошини XL эс кардаги бошанд ё не? ҳозир мебинем барое ки мебелош мебелои XL-ги аст. не винкода занед бинед ки чӣ хел аст комплектатсияш дар винкод. хуб точно бардаро 100% XL аст. климат контрол дорад. ку обогрев сидени, нашток, рул ҳамаш бардарои ман аз XL аст. худаш бардаро оригинал XL до рестайлинг будаги аст мошин. мошинча гирифта полни SK рестайлинг тайёр кардаги. фаҳмида? пробегаш 280,000 мил гаштаги аст. ошибкачош ҳам аст. хулас бардаро марҳамат кунед. на XL SK кардаги аз харидоро срочни фурӯхта мешавад. фикротон ҳатман нависед бардарҷоно. лайка фаромӯш накунед. ба канали мо обуна шавед. боз мошина арзон дастрас дар канали авто дубай теҷи. ана бардарои ман нигоҳ кунед. бо диққат сечка бошад. ана ин хел сечка бошад. чӣ гуфтед? қаду қомати мошина нигоҳ кунед бардаро. ана ин бане ки бай гуфта реклама кунед. агар арзанда аст. ҳолати мошин бардарои ман идеални аст. 100,000 сомон нарх фаристодам бардаро. 100,000 неки барои шумо 99,000 барози кардем. срочни фурӯхта мешавад. тамошо кунед. дискош бардаро аз 211 кузуф рамашка. кузуфош тоза ак бардаро. ягон ҷош задагӣ, ягон майда, ягон ҷош шпатлёвка бошад. мошина вазъият қабул мекунад фаристодам. як ҳафта гарантия медиҳам. ҳай кунам махсус шавад баъд кунам мегӯям. нигоҳ кунед. номерош падарка 0002 мошин Америка. солаш 1999 будаст бардаро. салона нигоҳ кунед. чӣ хушрӯ аст. кожни салон. оҳо ин мошина бардаро бо вақти як намуд эҳтиёт кардаги ҳастанд ки хуб духтурои больницаи истиқлол ба бардаро салом расонед. гуфтан акаи мо кардиолог будем садем больницаи истиқлол ба сиденёш лифт аст. Америка гуфтем мошина. ҳолаташ бардарои ман ба гуфтан таври намеяд. дар таво тозаи хушрӯ аст ки бардаро касе гирад роҳат карда мегардад. хуб кожош дар ҳолати хуб. сиденёша гуфтем лифт бардаро. тоза Америка. мониторои андроид карди. кондитсионерош ях бардарҷо. хадавоёш гуфти гап тупча бардастан. 4 ойна электромачат климат контрол карди. бардаро бо вақти чӣ қадар ки таъриф кунем агар арзанда аст. пробегаш равной 240,000 мил гаштаги аст. кондитсионерчош ях барин аст бардаро. 4 баллоношам гуфтам пачкайна люкчошам аст бардаро. хулас бардарҷони ман ин мошина аз худашонам бисёр дӯст медоштанд. дар таво расход кардаги хушрӯ нигоҳ метадиям. номерошам падарка бо медонед. тонировкошам солона будаст. ҳуҷҷатош камтар, тонировкош солона. аз хайрдоро срочна 95,000 сом. арзанда аст. фикротон нависед. лайка фаромӯш накунед. 39,000 сомон BMW E39. Сош боша бардарҷон 1999 сол. мошинча учёт бировардагӣ тайёр. хулас мошинча яка камбудиш фақат ду детал краска мешавад. тамом балонаш ягон 80%. остальни деталош дига краска талаб нест. бардаро марҳамат олати хафот. бампери хафот датчик партроника. марҳамат олати тараф. марҳамат як олати салонша мебинем бардаро. соша гуфтем 1999 сола бардаро. 4 электро. хулас рули эми фди задагиам бардаро. ду тарафа скамикош лифтай. коробкаш боша автомат, климат контрол, кондитсионерш кор мекунад. обогрев сидени чӣ навороти дидестем бардаро ҳамаш кор мекунад. 39,000 сомон нархи даст аст. рақамҳо яка зери наворда ҳатман зан канали мо муроҷиат кунед.
лайкҳо ва дастгириро фаромӯш накунед. Чанд қадр дастгириҳо зиёд мешавад, пас старатса мекунем мошинаҳои нархҳои дастрас партоем. 69000 сомон срочна Mercedes 211 кузов. Мошин гарени бад полни тюнинг шидага дар best tuning. Каси хоҳишмандай мошинша биёрад тюнинг карда метем. Мошин свети сиёҳ будага плёнкаи свети зарпарвин задем ша хай и светои брабус меган ҷел пел чизо да мезанад. Мо дар 211 падбор кардем задем. Хай я ҳодиса омадагай кас дар кор боша марамат кунем биёен. Мошин 69000 бо камтар савдо меша. Моториш 5 мотори 5 филхне кашолни мотори созай бисёри бад намехоҳад 3.5 5 мотори 5 хушруае ки соз боша фарсунка марсункамаш қоидави датчик севамаш кор кунад 12-13 литр максимум 15 литр мехӯрад максимум ба шапошап. хай чиз любитель дорам ҳай кини BMW ва Mercedes мотори калон айкини дискои рагетка губа диффузор вихлоп капот карбон шидага тора сиёҳ кардагем хай на ҳолати балонош я даҳшатай ана каса дар кор бошана бо 6 шани ман периш тайёр ҳастем проблема нест любой чизиш ҳаст 2005 мотор 5 бензини холӣ мультирул автомат мотор коробка қоидави 4 дар электро регулировка бакаоид хайрам хеле гапи чап харидоро бошам марамат кунед 69000 сомонда и хеле нарх дар ягон ҷо несте лайкорам ҳатман занем мо қобои қурбоншаҳид ва мо душанбе намезеба барое ки мо придурукем тамошо кунед хундай саната 2014 10 америка мотор 2.4 ку қобои қурбоншаҳид тамошо кунед чанд сум дар арзиш дорад дискачако раднои балонош ягон 70% тана шиша краска кор надора мотор коробка кузов идеал америкаи ноки нозадай хиткади радной о бешараф нигоҳ кунед заводид кор кардисай 2.4 нигоҳ кунед кайфиятша нигоҳ кунед опорни диски қафошан даҷи перфорация дора ози пеша бинем пеши надошта ам қафоша нигоҳ мекард 221ша нигоҳ мекард хай бад нест соза задни камера дора на чихерик десен заводид кор кардисай мошоалло танаша нигоҳ ку сагарача шишаи тангар амон рост места сери салон 4 дар электро нигоҳ ку ана мультирул 4 дар электро лифт 151000 мил америкаи мошин абагреф охлаждение сидени бо ба хотири музикаш ялай кардани чӣ мегаи неҳо my name is friend fuck хиткади бхон чӣ мегаи карочи туғрия хай ки дар даҳанаш ридему хай чӣ куна мекунам марамад ва ча гапу чап кунем ҳилла кунем найран кунем let's go 49000 сомон Lada Granta Sport ҳастаи любителои советский беҳтарин мошин мотори беҳтарин қатӣ мотори приора қатира наомойка кардан камкам ошчак дистай нигоҳ кунем ана мотори приора дора 1.6 клапана бензини холӣ дерски бадай мошинча краскаш қоидави полировка кардаги сиёи мелки пудра қатӣ дискои слик меган убер меганам хеле стили чиста гуфти гапо бумербори фарошан я ламинати сиёҳ мезани дидагиш мебина роҳат мекунад консонер дора ях кор мекунад бо консонерш кор мекунад бакои бетмен карбон спойлери карбон дискачакоша бинед гарени бад зебидай хай касе ки любители советские лайкора бизанен ба вихлоп дора бо не насадкои гӯштелишаби бо вихлоп дора музика шумка калу бойчи дора бачаоча касе чи мошин дора бия то бегар ҳаминҷа дем нигоҳ кунед хай ин мошинча зеби медони ки дорам патсани қоматбаланд ранги худам хали риша мондагӣ бурутои рижои кушод хати чиста дидагиш роҳат мекунад хиткади бонеҷо алкантара механика хай созай ё бардор шербача 49000 бо савдор самошка надорам мегарди мақсада мехерам меша хай хой да Москва мегирам мерава хеле варианта у хубтара